Салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор дорем рӯ парои селхоз институт, яъне донишгоҳи аграрӣ. Аз инҷо камтарак болотар равем, агар медгарадок мешавад. Аз инҷо агар болотар равем, ваданасос, таксиҳои Душанбе Хуҷанд. Хонаи имрӯзамон дар ҳафтум ошинаи ҳамин бино ҷойгир аст. Сар мекунем. Тамошобинони гиромӣ, на марҳамат, ин лестнични площадкаи худи хона мебошад. Дар як лестнични площадка 6 хонаи. Дар инҷо бошад нахали балкон дорад бо види зебо. Ана инҷода лесинса. Тамошобинони гиромӣ, марҳамат, худи хона. Ана инҷо якум ҳуҷра спални мебошад. Ана инҷо ванна, ҳоҷатхона, кухни ва дар кухни ҳаст дари меҳмонхона. Аз ҳуҷраи хоб, яъне спални сар мекунем. Ду хонага мебошад бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар ҳафтум ошинаи бинои новостройка. дӯстони азиз, мегузарем ба дигар ҳуҷраҳо. ана инҷа ҳамом, яъне ванна мебошад. хона евроремонт дорад ва бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ана инҷо кухниш бениҳоят калон. рӯ парои селхоз институт ҷойгир аст ва инҷо бошад меҳмонхона, яъне зал. чӣ хеле ки гуфтем, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. ду хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар ҳафтум ошинаи бинои новостройка. нархаш $58,000. рақамҳои соҳибуш дар роҳи экрана 93 466 64 64. аз номи канали Dom TJ гап занем. мо боша хайру хуш мекунем дӯстони азиз. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид ва рори корш монда. худо нигаҳбонтон бошад.